салом алейкум бародарҷонои ма. Бародарҷоно илтимос то охира гӯш кунен. Короче зубор полни закрид. Ана ай ҳаматон миннатдорам бародарҷоно. Хай чанд қасуми ки уна тамошо кен, хай чанд қай ҷамъ шид. Ана акай Рустама бурдем поша ҷарроҳӣ кардем. Хоб акай лангари оли дидем уна вазъият ша вазмин ховай. Иншоалло ки ҳозир беҳад ҳеҷ хӯрда наметавона, қувва надора. Гуфтанд ки камтар рингераш рехтесан капел, камакак бигем иштиёш хуб шава, қувва бигира. Ана иншоалло ки ҷарроҳӣ урани мекунанд. Ман ҳамаша бо шумо да навор карда мепартом бародарҷоно. Боя бурига мегум бародарҷоно ки зубор полни маҳкам напартоем бародарҷоно, миннатдорем. уже маблағи дар кори ҷамъ шидагиай. хай чанд қай ки сарф шава бо чӣ мекунем иншоалло. чанд қайш ки мемона бо нишонтон метам мерем иншоалло ки ягон устора меёвем, қачи гап мезанем арзонтар. мақсад хай усто ҳам зиндагӣ дора, сумша метема арзонтар мегира, хуношуна ремон мекуна, кадом ҷои хунашон нокадай мисол. хай дига бародаро бакала гирифта будан якчанд чизша. хоб кадомиша ки мекунанд накунанд, хай бо мо ҳамуда сарфиш мекунем. далши сумша бо то як бардам шиданшуна ё ҷои кор ёфтаншуна, кор карданшуна, далши сума зиндагишона пеш мебара. барои ҳамин бародарҷоно, хай шумо ҳам дар ғарибиен, муҳоҷират даен, шуморо фаҳмидан мумкин напартоен. уже пули дар кори ҷамъ шид. хай набоя бурига ба ҳаматон мегум бародарҷоно, ай ҳамат миннатдорам. ана суми дар кори ҷамъ шид. ҳазор ҳамати калон барои ҳаматон бародарҷоно. ман хирсандам ки дар ин рӯз ранги маворид дар бари акай бигем Рустам акай лангарӣ бидем. ай ҳаматон ман миннатдорам. ана баъди чиза бигум бародарҷоно ки хитони чиза медонем ки ман ҳам мисол оила дорам, ман ҳам зиндагӣ дорам. рости гап ҳами ма бигем ки ана камерачим, ҳам камерачима, ҳам монтажникам. короче ҳардамон мақсад чи квартира местем. хай медонӣ ки шаҳр да биёй обязательно квартира истодаан дар кор. ана маблағ гапи дурӯғ дар кор нест. маблағе ки квартира аста ё ки хирокамон ҳисоби ҳами чи аста мисол. хай мо смена қати местем, навбат қати. ана як тамум шав то саҳара местем да булои сараш. ана як тайгам квартира да мием местем. барои ки уҷа як нафар кадоми балниса рафтаи медонем, як нафар места да балниса пеши касалида ба навбат местем да. хоб бародаро, хулас ки хирокамон чимон ҳисоби ҳами шумо ай мисол. барои ҳами гуфтаним бародарҷоно, ана хай бибахшед мисол суми кироӣ кардаен. хай аки ҳеҷ вақт чӣ нест, бибахшен да бародарҷоно. хитони як хуб медонем ки агар ҳар як наворе ки мекунӣ, ҳар як касалира агар квартира ва хирокаша ҳисоби худат кунӣ, худат медонӣ чӣ гап мешавад бародарҷоно. хай кадомит хайр кардагиен, ҳазор ҳамат барои хайртон. хай бибахшен бародарҷоно. хай кадоми хайра мекуна барои худо мекуна, ира хитон медонем. хулас дар паноҳи аллоҳ бошен, видео дар рӯзи бад нашава. ай ҳаматон ман миннатдорам. дар ҳаққи акай лангарӣ, акай Рустам ҳамаи вақт дуо кунед. дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бошен ки мо ҳам ай зану фарзанд дурем, ай падару модар дурем, озира шуда худи ай ҳамадонӣ омадаем дар душанбеем. хоб дар паноҳи аллоҳ бошен бародарҷоно. боя бурига ҳазор раҳмат. уже зубор маҳкам бародарҷоно. худо нигаҳбонтон.